телефони аз ҳама зебо доштан орзуи ҳар яки мост, аммо ёфтани телефони зебо барои ҳар як шахс хеле душвор аст. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо мисли ҳар вақта канали Аҷоиб ТВ. дӯстон, дар ин видео ман топ 10 телефонҳои беҳтарин дар ҷаҳонро пешниҳоди шумо мекунам. яке аз чунин телефонҳо Samsung Galaxy G7 мебошад. Компанияи Samsung яке аз телефонҳои зебо бо номи Samsung Galaxy G7-ро пешниҳоди мухлисон кард, ки нархаш $10,000, яъне 20,000 сомонӣ мебошад, ки вай тавониҳои хеле зиёд дорад. дорои 2 сим-карта, 5 ампер батареяи ӯ мебошад, 16-12 мегапиксел камераи ӯ мебошад. ин телефон хеле зебо тароӣ шудааст, ки диққати ҳар як шахсро ба худ ҷалб мекунад. телефони дигар бошад Asus мебошад, ки инро компанияи Asus пешниҳоди мухлисони худ кард, ки ин телефон хеле зебо тароӣ шудааст. нархаш бошад $10,100 ба батареяи ӯ бошад 6 мегаампер. андроиди хеле баланд дорад, ки ҳама гуна предложениҳо ва бозиҳоро қабул мекунад. камераи ӯ бошад 16 мегапиксел мебошад ва он боз метавонад, ки ҳама намуди программаҳоро ба худ қабул кунад. вай хеле зебо тароҳӣ шудааст. дар ҷои дигар бошад Huawei P Smart, яке аз телефонҳои хеле зебо тароҳӣ шуда, ки ӯ аз металл тайёр шудааст. он телефон хеле зебо тароҳӣ шудааст ва маълумоти дигаре дар бораи ин телефон нест. фақат медонам, ки ин телефон чунон зебо тайёр шудааст, ки диққати ҳар касро ба худ ҷалб мекунад. дар ин қатор бошад компанияи Note 4 ахир намонда телефони Note 4-ро пешниҳоди мухлисони худ кард, ки ин телефон хеле зебо тароӣ шуда дорои андроиди баланд мебошад, ки ҳама намуди предложениҳоро ба худ қабул карда метавонад. асосан ин телефон барои наворбардорӣ тароӣ шудааст, ки камераи ӯ дорои 16-10 мегапиксел мебошад, ки дорои хеле мегапиксели баланд буда хеле ҳам мустаҳкам тайёр шудааст, ки бо афтодан аз даст ягон кор намекунад, зеро ки чихоли ӯ аз металл тайёр шудааст. бо дидани ин телефон ба ҳайрат меафтед, зеро компанияи Nokia телефони зебо бо номи Nokia 6-ро ихтироъ намуд, ки ин телефон дорои 6 ампер батареяи ӯ мебошад. андроиди баланд ҳама намуди предложениҳоро ба худ қабул карда хеле ҳам телефони хуб аст. барои ҳама намуди кор, барои ҳар як шахс телефони лозимӣ ин ҳамин телефони Nokia 6 мебошад. телефони дигар бошад Note Pro 5, яке аз телефони зеботарин ва беҳтарин мебошад. ин телефон дорои 2 камера системаи хеле баланд дорад. 2 камераи доштаи ин хеле камераҳои зебо буда, яке 5 мегапиксел ва дигаре бошад 12 мегапикселро ташкил медиҳад. ин телефон ҳама намуди предложениҳоро ба худ қабул карда хеле ҳам зебо аст. дӯстон, инҳо буданд ҳама маълумоте, ки мо барои шумо имрӯз ҷамъ карда будем. дӯстон, дар канали мо подписатсия кунед, обуна шавед, зеро ки мо қариб ки ҳар рӯз видеоҳои аҷоиб дар каналамон пешниҳод мекунем. видео маъқул шуда бошад, лайк гузоред ва комментарияву поделитсия кардани видеоро фаромӯш накунед. хайр, то видеои оянда.